салом дӯстон, расман Маҳдӣ Теремӣ ба дастаи Интери Милан гузашт. ӯ аз ҷумлаи дурахшонтарин бозингарони ҷоми Осиё буд, гарчанде мунтахаби Эрон бозам марҳилаи ниманиҳоии ҷоми Осиёро гузашта натавонист, вале ин барои гузариши Теремии 31-сола ба Интер халал нарасонид, зеро корҳои трансферӣ аллакай моҳи январ рӯи ҳалли хешро ёфта буданд. дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, лигаи чемпионҳо баргашт ва моро то рақобатҳо интизор мебошанд. яке аз онҳо ин албатта бозии имшаба байни РБ Лейпциг ва Реал Мадрид мебошад. чӣ хеле ки медонем, Реал дар формаи беҳтарини худ қарор дорад ва дар лигаи чемпионҳо дар гурӯҳи худ ягон касро хӯрок намонда бо зинаи аввал ба плей-офф баромад. ягона карда ба оне ки РБ Лейпциг дар майдони худ бозӣ дорад, аммо онҳо ин мавсим он қадар сахт нестанд ки грандҳои футболиро шикаст диҳанд. онҳо дар моҳи январ се бозиро пайҳам бохтанд ва боварӣ надорем ки бо Реал рақобати арзанда нишон диҳанд. прогнози ман дар ин бозӣ он аст ки Реал мағлуб намешавад ва тотал болши 2.5. барои бозам шавқварда шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. дар менюи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхо даста то $50, яъне то 500 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. барои ин ба лични кабинет ворид шуда участия в аксиякро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Тореми аз тоифаи он гурӯҳи бозингароне аст ки Персеполис тариқи холиҷи форс роҳ самти Еврофутбол пайдо намуд. агар ба корномаи варзишии аврупоиаш назар кунем, ба Португалии соли 2019 аз Алгарафаи Қатарӣ рафта буд. баъдан соли 2020 аз Риу Аве ба Порто гузариш гашт ва дар муддати кӯтоҳ ба яке аз бозингарони калидии ин гранди португалӣ табдил ёфт. доштани омори 114 бозӣ ва 61 гол дар сафи аждаҳорон худ аз он мегӯяд ки ин ҳамлавари эронӣ аз барқарортарин бозингарони осиёӣ дар Аврупо дониста мешавад. дар мавриди гузариши Тореми ба топ 5 чемпионати аврупоӣ метавон гуфт ки ин бозингари эронӣ бояд моҳи августи соли 2023 бо арзиши 15 миллион евро ба Милан меомад, вале агента Жорже Мендеш ҳаҷми маблағи комиссионӣ барои агентҳо ва иловапулиҳоро тағйир дод. ин ҳам ба Милан маъқул нашуд ва Тореми ба як мавсими дигар дар Порто боқӣ монд. баъди оне ки гап сари маблағро касе ҳал карда натавонист, Тореми ахиран чун агенти озод ба Милан не дастаи конкуренти Милан ё худ Интер мепайвандад. Фабрицио Романо аллакай дар ин бора хабар дод ва гуфте ки бо анҷоми мавсими ҷорӣ меоди Тореми бозингари Интер мешавад. Интер агар аз омадомади Тореми мухлисонро хурсанд карду ба чашми душманон хок пошид, Реал Мадридро катастрофа фаро гирифтааст. мушкилии навбатӣ барои дастаи Анчелоти ин ҳам ҷароҳати ҷиддии ҷуд аст. баъди он голҳо ва фаъолие ки ин мавсим Беллингем дар Реал дорад, набуданаш ҳатто дар як бозӣ ҳам эҳсос мешавад. ин навбат вориси Зидан дар Реал вобаста ба ҷароҳати бофтаҳои пошнаи пой то 2-3 ҳафта баъд дастааш кӯмак карда наметавонад. дар бораи ҷароҳати ҷуд расман хабар дода шуд. ин маънои онро дорад ки Беллингем дар бозии якуми марҳилаи ҳаштякниҳоӣ ва се бозии Ла Лига ба майдон омада наметавонад. дар Лигаи чемпионҳо тими шоҳона рӯзи 13 феврал бозии сафарӣ бо РБ Лейпциг дорад. се бозии баъдии Ла Лига бошанд дар набуди Беллингем бо Райо Великано, Севилья ва Валенсия бошанд. бозии мушкил ва устуҳон дар гулӯҳ барои Реал Севильяи нав суръат гирифтаву газа зер карда аз зидди Валенсия ҳам барои Бланкос набудани Беллингеми чақон метавонад мушкилӣ эҷод кунад, вале ба ҳар ҳол ҷуд баъди 4 бозӣ ба майдон хоҳад омад ва боз корҳоро панҷ мекунад. ду хабари дигари баъдӣ ба футболи ватанӣ дахл доранд. якум албатта аз саргузаштҳои Рустами Достон ё худ Рустами Дарвозабон дар кишвар қисса мекунем ки чӣ гуна баъди ҷоми Осиё дар Қатар ба легендаи мардумӣ табдил ёфт. пешвозгирии Шукуров дар зодгоҳ агар худ як тӯю сур буд, вале қадамҳои нахустини Рустам Ятимов ба зодгоҳи падарӣ ё худ ба диҳаи ҷӯйбудоми ноҳияи Рӯдакӣ ба ҷашни воқеан ҳам мардумӣ табдил ёфт. ҳар хурду бузурги он ҷо ба пешвози Рустам мешитофту худро ба оғӯши Ятимов мепартофт. аз муҳаббати самимие ки Рустам дар ин гӯшаи диёр бархурдор гардид, албатта фарқкунандаву самимонатар аз дигар макон буданд.
сокинони деҳаи ҷӯйбодоми ноҳияи рӯдакӣ бо як ифтихор аз доштани чунин фарзанди фарзона ва варзишгари легенда табли шодӣ мезаданду пироникор барояш дар кору пайкории оянда дуои нек медоданд. Ин вохӯрии самимӣ бо мардуми зодгоҳи падари худ манзараи пурмеҳру муҳаббате буд, ки бо як некномию шодмонӣ ба ёдгор мемонад. гапи дигар атрофи бозингарони тоҷик ин дар чемпионати Гурҷистон маскан гирифтани онҳост. чӣ тавре медонем, чанд рӯз пеш Алишер Шукуров бо Динамои Тифлис шартномаи ҳамкорӣ имзо карда буд. Акнун бошад бозингари дигари дастаи мунтахаб Муродалӣ Ҳақназаров ба Гурҷистон рафту бо тими Самтредия ҳамкориро сар кард. Бар замми ин ду ҷавони тоҷик боз Меҳрубон Каримов дар тими гурҷии Самгуралӣ баромад мекунад. лигаи ватанӣ хвичаи кварасхеляро лигаи тарбиятгирии бозингарони ҷавон мегӯянд. умед дорем, ки шербачаҳои тоҷик низ аз чунин лигаву чунин мактабҳои футболӣ чизҳои дурусти баҳри рушди касбӣ ва номбардори футболи меҳам ба худ мегиранд. аз ҳайати тими миллӣ боз кадом бозингар бояд ба хориҷа равад? Ки бештар меҳнат кард ва арзанда аст дар лигаи пешрафтаи футболи хориҷӣ бозӣ кунад? андешаҳои худро дар комментария нависед. ин барои мо хеле муҳим аст. ба ҳамин тамом боридам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.